торнадо ё тундбоди шадиде ки бархи қисматҳои амрикоро ҳамла кард, офати бештарро ба сари сокинони аёлати Кентаки овард. талоши мо ин аст ки ҳар як нафари дар саросари кишвар зери овор мондаро наҷот бидиҳем. баъди ин як марҳилаи дурударози барқарорсозӣ мерасад. дили мо мехоҳад ки пеш аз ҳама ба эҳтиёҷоти фаврии мардуми ниёзманд тамаркуз кунем. онҳоро бо сарпаноҳи фаврӣ таъмин кунем. масъалаи дарозмуддати таъмини онҳо бо хонаро бубинем. дар ин наворҳои маҳвораӣ вазъи иёлоти осебдида аз Арканзас сар карда то Кентаки дар замони пеш аз торнадо ва баъди он дида мешавад. гирдбоде бо суръати ҳаддиаксари 160 километр соатро дар таърих бесобиқа меноманд. мо марказҳое боз кардем ки онҷо гарм шудан мумкин аст. 13 то таъсис додем. танҳо 6 ададаш ҳоло ҳам боз аст, чунки он нафароне аз миёни мо ки хушбахтона осебе надидааст, дигаронро дар хонаҳои худ ҷой карданд. Кентаки ҳоло ягона аёлате мебошад ки аз маъмурияти марказии Байден кӯмак дархост кардааст. Дин Крисвелл, мудири оҷонсии федералии ҳолатҳои изтирорӣ гуфт, тахминан 100 коргари ин ниҳод дар Кентаки кор мекунанд. кори онҳо аз ҷумла аз ҷустуҷӯи инсонҳо дар шаҳрҳову наҷоти онҳо иборат аст. ҳавои сангини моҳҳои сарди ахир корро боз ҳам сахттар мекунад. аз ин рӯ мо дар самти таъмини сарпаноҳи амну бехатар кор мекунем, то ки ҳаддалимкон мардуми ниёзмандро бо ҳар чизи ниёзи аввалин таъмин намоем. аз рӯзи ҷумъа то якшанбе 6 аёлат зери гирдбоди тунду пурфоҷиа монд. минтақаро якбора чандин навъи гирдбод фаро гирифт. яке аз онҳо дар фосилаи 320 километри аёлати Кентаки гашту гузор кард. Крисвелл мегӯяд, офатҳои табиии ахир нишон дод ки ҳанӯз ҳам мардуми маҳаллӣ бояд дарси рафтору муқобила бо офатҳои мисли гирдбодҳои шадидро беҳтар омӯзад, то ки дар оянда аз фоҷиаҳои сангин пешгирӣ шавад.